дар беруни тар ба фикрам полис омад. дар Хитой вақте дар квартира зиндагӣ мекунӣ, please wait, ҳатман бояд худро ба қайд монӣ, вагарна штраф ё ки депортатсия мекунанд. 1 minute. Инчунин агар рафту худро ба қайд мондӣ, эҳтимол аст ки боз омада тафтиш кунанд. хулоса маро огаҳ карданд ки полис меояд, дар хона интизор шудам, камтар кор доштам, васитаи кор шудам ва ҳоло соат 9 аст, места палазини парстанд, ба ҳамин адел полисия омаданд. ҳоло медароям ва шояд савол ҷавоб мекунам, боз мегӯям чӣ гап мешавад. дӯстони азиз, аз полисия баромадем, хай савол ҷавоб карданд, оиди компания кушоданд, як ду саволҳо доданд ва гуфтанд хай қоғози регистратсия тайёр шуд, ҳатман равон мекунем гуфтанд. хулоса тамом. нафарҳое ки Хитой мебиёед, ҳатман эҳтиёт бошед. вақте ки дар квартира зиндагӣ мекунед, кӯшиш кунед ки худро ба қайд монед.